суханро дониста гӯй, то ки дӯстро душман нагардонӣ. суханро дониста гӯй, то ки дӯстро душман нагардонӣ, зи ҳарфи бетаъммул ошино бегона мегардад. суханро бар касе гӯй, ки расад бар қадри гуфторат. дилро бар касе бикшо, ки донад феълу рафторат. салому дуруд бепоён ба тамоми мардуми Тоҷикистон, форсизабонони тамоми дунё, алалхусус Афғонистон, Эрон, Узбекистон ва ғайра. имрӯз гуфтам бо шумо як мавзӯи ба дил дур ва ба забон наздик аст, як ҳамсӯҳбат шавам ҳамоҳангӣ карда. мо як ду рӯз пеш видео кардем, яъне лайв тикток ба бурӯ омадем ва дар он лайв зиёда аз 120-150 нафар одам буд, аз он ҷумла аз Афғонистон, аз Эрон, аз Самарқанду Бухоро, аз Тоҷикистон ва дигар давлатҳои Аврупо, ки дар он лайв мо бо мардуми порсизабон ва дигар мардуми кишварҳои олам ҳамсӯҳбат мешавем, оиди фарҳанги худ, миллати худ, тамаддуни худ ва дигар мавзӯъҳо ҳарф мезанем. ва дар он ҷо бошад як бародари тоҷики афғонистонӣ биромад ва як муроҷиати кӯчике кард. гуфт ки агар ки имконият бошад, як хоҳиш кард, имконият бошад, гуфт як бор оиди ҳамин як видеонавор кунед ва паҳн кунед, фаҳмонда диҳед ба мардуми Тоҷикистон чӣ гап аст, чӣ хабар аст. чӣ мавзӯъ бародаро? мавзӯи сухангӯӣ, сухани бадгӯӣ. вай бародари афғонистонӣ, яъне тоҷик, гуфт ки дар як видеонавораш ҳаваям лайв кардагӣ будааст дар тикток, кадом тоҷикистонӣ медарояд ва давр мезанад чам. давр задан яъне ҳақорат кардан, пас задан, дашном кардан. дар Тоҷикистон мо давр задан намегӯем, мо мегӯем ки ҳамин ҳақорат кард ёки дашном ёки тӯҳмат кард. хулоса кадом тоҷикистонӣ медарояд ва я пасту ҳақорат мекунад ва тоҷики афғонистонӣ мегӯяд: ой бародар, ту чаро моро ин қадар гапҳои бад задустӣ, чаро моро инқадр давр задестӣ? баъд тоҷики тоҷикистонӣ мегӯяд ки бародар, шумо дуромадед лайфҳои ман, яъне кадоми ҳамо афғонистонӣ дуромадааст, худашро тоҷик гуфта, тоҷикҳои Тоҷикистона пасту ҳар гуна гапҳои бад задааст ва ба тоҷики тоҷикистонӣ ин дилаш ба маъқул нашудааст, дилашро ранҷондааст. вай даромадааст мардуми Афғонистонанд, тоҷикҳои Афғонистона бо ҳақорату давр задасту пас задааст. бародар, пеш аз як сухан кардан шумо як бор бифаҳмед ки кӣ ҳаст. яъне бибинед ки дар Афғонистон ҳар гуна қавмҳо ҳастанд, тоҷикҳо ҳастанд, паштӯҳо ҳастанд, ҳазораҳо ҳастанд, ана дигар узбеку дигар ҳар гуна чиз қавмҳо ҳастанд ва шумо бояд пеш аз як сухан кардан бояд як бор фаҳмед кӣ ҳасту ва чӣ ҳаст. ва хулоса ба ман як муроҷиат кард, гуфт ки оиди ҳамин ҳарф зан ва ман чӣ гуфтанӣ ҳастам. дар вақти ҳозира ҳамин ба тавассути ахбори оммавӣ, яъне тикток, инстаграм, ютуб, ана фейсбук ва ғайра, мо як пешравии хеле хуб дорем. мо метавонем бо мардуми Афғонистон ҳамсӯҳбат шавем, бо тоҷикони Афғонистон, ана бо тоҷикони Самарқанду Бухоро, бо порсизабонони Эрон ва ғайра. онҳо аз мо як чиз мефаҳманд, моҳон аз онҳо як чиз мефаҳмем. русҳо мегӯянд свят место пусто не бывает, яъне ҷои хуб холӣ намешавад. дар ин замонае ки тоҷикон, порсизабонон мехоҳанд ки бо ҳамдигар яксӯҳбат шаванд, ҳамсӯҳбат шаванд, дӯстӣ кунанд, пешравӣ кунанд, ана пишт ба пишт бошанд, дар байни мо як душманое пайдое мешаванд ки аккаунтҳои фейкӣ мекушоянд аз номи тоҷикон ёки аз номи дигар қавмҳо мекушоянд. ин гуна одамҳо ҳастанд, афсӯс ки ҳастанд. худашонро мусалмон мегӯянд, лекин ҳастанд ва байни мардумҳо фитна ва ҷанг меандозанд. ва шумо бояд ҳамеша огоҳ бошед. пеш аз як каса гӯш кардан ҳарфоша гӯш кунед. агар ки сухани бад гуфт, агар ки ба шумо маъқул нест, бар дини шумо писанд намеояд, бар фикри шумо, бар маданияти шумо писанд намеояд, бародарони, хоҳарон, ин гуна одамҳоро гӯш накунед. аз ин гуна одамҳо даст кашед, блок кунед чуна. муроҷиат кунед ба ҳамун тикток, инстаграм, ютуб ки ин гуна аккаунтҳо нест шаванд. агар ки шумо ба онҳо гӯш диҳед, имрӯз як таshi гӯш мекунед, пага 100 таи дигарашро. яъне онҳо мегӯянд ки бале кори мо ба пеш рафта истааст. кори мо яъне фоидааш омада истааст.
барои ҳамин ҳамун гӯшнаҳоро сер накунед. илтимос шумо бояд ки донед ҳой мардум ин гуна одамо ҳастанд ва шумо аввал пурсед ки оё вай мусалмон ҳаст ё нест. ин гуна ҳарф мезанад. агар ки вай мусалмон бошад ба вай хотиррасон кунед чӣ гуна паёмбар гуфтагӣ аст. паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтагӣ аст ки он нафар он мардуме ки худои таолоҳро дар ёдаш ҳаст боварӣ мекунад бар қиёмати худованд боварӣ дорад ва медонад ки он қиёмат мешавад вай бояд ки оё сухани нек ҳарф занад як чизи хуба пеш барад ё ки хомӯшӣ кунад. имом ғазалӣ як бузурги тоҷик гуфтагӣ аст ки сухани бад туҳмат мисли як оташ аст мисли оташест ки корҳои хубро месӯзонад. мисле ки оташ ҳамон чӯба месӯзонад ҳамин гуфтори бадам месӯзонад корҳои хуби шуморо. ҳазор бор намоз мехонед ҳазор бор садақа мекунед чӣ кори бузургие накунед сухани бади шумо ҳама ин коротонро месӯзонад. пас даст кашед. як бузурги аврупоӣ исмаш аз ёдам нест мегӯяд ки сухани бад ин мисли ангушт аст. мисли ангушт бурен намесӯзонад дасти шуморо аммо паяш мемонад дар шумо. пас даст кашед худатонро сиёҳ накунед. шайх саъдӣ шерозӣ мегӯяд захми дандон сиҳат ёбад захми забон на. пас даст кашед аз сухани бадгӯӣ. бузургон мегӯянд ба забони русӣ бигӯям ин ба фикрам арабӣ аст. язык твой словно лев. если отпустишь его он порвет тебя. если сохранишь его то будешь спасен. забони шумо мисли як шер аст. агар ки дар қафас гиред зинда мемонед агар ки сараш тиед кушта мешавед. пас даст кашед аз сухани бадгӯӣ. забонат маёзор марди дигар ки зи забонат бад ояд ба сар. даст кашед аз сухани бадгӯӣ. дар саҳифаҳои иҷтимоӣ дар инстаграм дар тикток дар ютуб бисёр мебинем чӣ гуна бачаҳои мо калимаҳои бада истифода мебаранд аз сабабе ки тикток ютуб инстаграм забони форсӣ забони тоҷикӣ моро намешиносад лекин агар ки мешинохт блок мекард яъне хомӯш мекард. агар ки шумо бо забони русӣ бо англисӣ агар ягон гапи бад нависед бибинед чӣ гуна шуморо хомӯш мекунанд. ҳамон инстаграм ҳамон тикток ва дигар саҳифаҳои иҷтимоӣ ҳама ҷо блок мекунанд туна. лекин мо бошем аз ҳамин чиз сӯистифода бурда давр мезанем ҳар гуна одамоя. бардарон ба маданияти мо ин гуна чизҳо намезебад. сухани нек амали нек кирдори нек. ин суханҳо ин корҳо аз қадим ҳазорсолҳо пеш гуфта буданд ва то ҳол мегӯянд. бузургони мо аз давраи зардушт ин гуна суханҳоро ба зиндагии худ табдил ёфта ба ҳамин роҳ рафтагӣ ҳастанд. мо бадӣ кардагӣ нестем ба миллатҳо нахоҳем кард. пас биёед аз ин сухани бадгӯӣ даст кашем. афсӯс афсӯс сад афсӯс. ҳазор бор афсӯс ки имрӯза навҷавонони мо имрӯза медароянд дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ҳамин суханҳои бад менависанд нооқилона рафтор мекунанд. шумо бояд донед ки интернет як чиз аст ки аз хотираш намебурад суханҳои шумо. ҳамин ҳақорат кардед пас задед ягон каса давр задед ҳамаш дар хотири интернет мемонад нахоҳад рафт. пас илтимос падарон модарон хоҳарон додарон акаҳон аз шумо хоҳиш мекунам мисли бародари тоҷик порсизабон ё ки мусалмонам набошед мушкиле нест ҳамин тоҷик бошед порсизабон бошед шумо бародари мо ҳастед. даст кашед аз сухани бадгӯӣ. бовар кунед дар саҳифаҳои иҷтимоӣ телеграм инстаграм ютуб ва ғайра шумо метавонед ҳамон тарҷумончӣ ҳаст. масалан ягон кас ба комментарияи бад навистед он ҷо ягон дигар миллат медарояд медиққат
translate яъне тарҷума ва мехонад шумо чӣ гуфта истодаед ба марди тоҷики худ, ба порсизабони худ, ба бародари мусалмони худ. ин буд паёми имрӯзаи ман. оиди ин мавзӯъ зиёдтарам гап зада мешавад. бузургони моя боз зиёдтар метонем суханҳои неки онҳоро дар ёд биёрем, лекин ҳамин аст, кофӣ аст ба фикрам. агар ки ин гуна суханҳо, ин гуна мавзӯъҳо ба шумо писанд бошад, ҳатман дар комментария нависед. насиб бошад бо бародарони эронӣ, афғонистонӣ, тоҷикҳое ки дар ин ҷо ҳастанд, ҳатман интервю мекунем, ҳамсуҳбат мешавем оиди тамоми мавзӯе ки фарҳанги мо, дини мо, маданияти мо ба дах дорад. мушкиле нест. зинда бошед, хонаобод бошед. آدمی ای آدمی پیوندی فردایی اگر در زمین آیا قدم دانستم امامی مگر هر قدر باشی تو دارا و غنی در این جهان عاقبت جایت زمین است تو نمیدانی مگر